Ман ёфтам. Ина, холаҷон, ман амонатиёро овардам, супоридам, ҳисоб кошти чи. Инам шумо дар ҳаққи соҳибони хайр, дар ғарибо дуо кунед, ки хайри ҳамё қабул шавад. Худо ва Худованди Карим ҳамаи одамои ғарибагӣ, ҳамаи хешу тавори ҳамаи духтар, худи ҳамаи духтар, ҳамаи аҳли байти ҳамаи духтар умед рӯз бита, баракат бита. Худо ва Худованди Карим кушоиши кор бита, тани саат бита, дили беғам бита. Худо ва Худованди Карим ҳамаи хубие, ки дар мо кардан, то вақте ки зинда ва зиндагонамон дар намозон дуо мекунем, ки Худо ва Худованди Карим умри туғои ҳамаи духтара дроз куна, ҳамаи духтара, ҳамаи додагои, ҳамаи одамое, ки дар хайр кардан, умри дарозшон бита, баракати коршон бита. Ҳамешаи Худо тани саат бошад. То вақте ки зинда ва зиндагонам, ман дар намозон дуо мекунам, ки Худо амё Парвардигор ҳамешаи Худо тани саат, дили беғам дошта бошад, кушоиши кор дошта бошад. Аллоҳ акбар. Ина, ира қабул кунед шумо. Бо пеш аиз пордигим, апа, гирифтагӣ. Ҳо. Наоварда. Анак босум кардем.